бахшида ба эълон гаштани солҳои 2019-2021 соли рушди деҳот ва ҳунарҳои мардумӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон, бахши ҷавонон ва варзиши шаҳри Турсунзода чорабиниҳои гуногуни варзишиву фарҳангиро ба нақша гирифтааст, ки ҳадафи асосӣ тарбияи насли навраз дар рӯҳии ватандӯстиву ватанпарастӣ, хештаншиносӣ, баланд бардоштани ифтихори миллӣ ва сатҳи баланди ахлоқу маънавияти ин насли ояндасози миллат мебошад. баргузории мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба теквондо ВТФ, ки дар толори варзишии Самандар 21 шаҳри Турсунзода баргузор гашт, аз тадбирҳое мебошад, ки дар ин самт пешбинӣ шудааст. ин мусобиқаи кушод беш аз 250 нафар варзишгаронро аз шаҳру ноҳияҳои Тобе, вилоятҳои Суғду Хатлон ва пойтахти кишвар фаро гирифт. طولی 4 سال پیش که در این نمود ورزش تکواندو ویتف مشغول هستم. استادی من سیف‌الدین جمشید. من در این مسابقه جای اول را اشغال نمودم. در آینده آرزومندم که در مسابقه های آسیا برآمده پرچم وطن خود را بلند بردارم. من از همسالان خود خواهش می‌نمایم که به ورزش مشغول شوند. ورزش کروی سلامتی است. варзиши намуди тайквондо ВТФ дар шаҳри Турсунзода ва дигар минтақаҳои кишвар сол то сол рушд меёбад. ин аст ки ҳамасола даҳҳо варзишгарони тоҷик дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок ва шарафи Тоҷикистонро ҳимоя менамоянд. дар анҷоми мусобиқа ба ғолибон ва беҳтарин варзишгарон диплому тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. мақсади гузарондани чорабини ин рушди варзиш мустаҳкам намудани дӯстиву рафоқат байни ҷавонону наврасони минтақаҳои кишвар ва тарғиби тарзи ҳаёти солим мебошад. таъкид меравад ки чорабиниҳои мазкур дар баланд бардоштани маҳорати касбии варзишгарон мусоидат менамояд.